Yet knowledge multiplies when shared, just like this light. Муаллифи ин наворҳо рассом, аксбардор, тарроҳ ва оҳангсоз Михаил Романюк мебошад. Михаил асарҳояшро тавассути зеҳни сунъӣ меофарад. Профессиональным творчеством я начал заниматься еще в студенческие годы. Ҳанӯз аз даврони донишҷӯиам ба тарроҳӣ шавқу рағбати зиёд доштам. Хушбахтона, ман ба тими донишҷӯёне, ки аз устодони амрикоӣ графикаи рақамиро таълим мегирифтанд, шомил шудам. Диққати маро ҳамеша фанновариҳои нав ҷалб мекард. Соатҳо дар барномаҳои Фотошоп, Иллюстратор, 3D Max кор мекардам. Ҳамон солҳо ман бо аксбардори тоҷик Сурат Тоймастов дар барномаи инсоншиносии Бунёди Оғохон шинос шудам. Аз ҳунари ӯ илҳом гирифтам ва пешаи аксбардории ҳирфаиро ба худ касб кардам. Баъд аз ба Иёлоти Муттаҳида кӯчиданам аксбардориро тарк кардам, аммо фориғ аз кор шуғли ман офаридани наворҳои кӯтоҳ ва мусиқӣ гашт. Является создание коротких роликов и музыки. Қадамҳо чун булбул, ай, ай, духтарак, ай, ай, духтари хушрӯ. Навыки и знания приобретаются в процессе. Главное — это желание. Маҳорату истеъдод дар ҷараёни кор сайқал мегардад. Муҳим он, ки хоҳиш дошта бошӣ. Мафҳуми эҷодкорӣ ё созандагӣ фарох аст. Абзору василаи эҷодкорӣ маҳдудият надорад. Шумо метавонед бо смартфон акс гиред ё рангҳоро рӯи матоъ омехта кунед ва онро эҷодиёт номед. Барои ман эҷодкорӣ ин баёни зебопарастист ва метавонад баёни ғояву ақида ҳам бошад. Агар сухан дар бораи офаридани чизе тавассути фанновариҳои рақамӣ равад, ба шумо компютер ва барномаҳо лозим аст. Хоҳиш дошта бошед, дар ин барномаҳо кор карданро ёд мегиред. Бартарии фанновариҳои навин дар он аст, ки шумо ниёз ба рафтани китобхона ва гузаштани давраи омӯзиширо надоред. Тамоми дониш дар интернет мавҷуд аст. Дар мавриди истеъдод чизе гуфта наметавонам ва чӣ гуна онро пайдо кард намедонам, аммо шахс дар ниятҳояш қавиву устувор бошад, дар роҳи дуруст Мне аст. кажется, если человек проявляет упорство в том, что он делает, он уже на правильном пути. Искусственный интеллект в основе своей отличается от инструментов. Зеҳни сунъӣ бо абзораш, ки инсон то ин дам офаридааст, фарқ мекунад. Дар асл инсон худашро ба шакли комил сохтааст. Аз ин рӯ зеҳни сунъӣ абзор нест, ин ёвар аст, мисле ки шумо тими эҷодие дореду ва ба он роҳбарӣ мекунед. Шумо супориш медиҳед ва тим матлабро таҳия месозад. Шумо муаллиф ва муҳаррири матлаб ҳастед. Гарчанде шумо шахсан дар расмкашӣ ва навистани матлаб ширкат намекунед, аммо саҳми шумо ҳаст. Албатта, шумо худро он вақт муаллиф ҳисоб карда метавонед, ки то чӣ андоза саҳми шумо дар ин лоиҳа буд. Дар ниҳояти кор бо зеҳни сунъӣ шумо зудтар ба натиҷа мерасед. Но в конечном итоге, конечно, вы получите результат намного быстрее. Для меня ностальгия — это грусть по ушедшим. Барои ман ёди ватан ин ёди лаҳазоти гузаштаи зиндагӣ аст, на макони ҷуғрофӣ. Он лаҳзаҳоро баргардонда намешавад. Ҳатто ба он ҷо баргардӣ, дубора таҷриба нахоҳӣ кард. Ман ин лаҳзаҳоро дар қалбам нигоҳ медорам. Я ношу эти прекрасные моменты в своем сердце. Хонаи ширини ман, ҷои ором дигар, ин макон дилам пур. Ёди ватан мекунаду он дар дилаш ниҳон аст, он меҳре, ки дорад, ва ҳамеша ин чизҳое меофарад. Боз пайваста ҳар дафъа, ки кадом барномаи нави технология компютерӣ ки пайдо мешуд, уна дафъатан меомӯхту эҷод мекард. Илова ба он, ин ақли маснуӣ истифода мекунад. Я часто использую таджикские мотивы, потому что я Ман дар муҳити тоҷикон ба воя расидаам. Ва ин меҳру муҳаббати ман ба фарҳанги тоҷикӣ ва дар умум ба фарҳанги кулли Осиёи Марказӣ аст. Модарам ва аксари пайвандонам тоҷик ҳастанд. Фарҳанги Осиёи Марказӣ хеле ғаниву зебо аст ва арзиши таваҷҷӯҳи бештареро дорад. Муддатҳост дар орзуи офаридани наворҳои кӯтоҳ ва қиссаҳои ҷолибро доштам. Чанд сол аст, ки рӯи достонҳои Манижа ва Хоҷа Насриддин кор мекунам. Имкони хуби тасвири саргузашти ин қаҳрамони ҷолиб. Со своей точки зрения, добавляя от себя. Барои ман як навигарӣ буд, барои ман як кашфе буд. Ангушти ҳайрат газидам, чунки барои ман хеле ҷолиб буд, ки ин гунаам мешудааст.